медунам бароят ҳеҷ кас нестам, аммо хоҳиш мекунам фаромӯшам насоз, ки ту бароям ҳама касӣ. охир хаёлҳои ширин маро водор месозад ки умед ба фардои зиндагӣ дурӯғ бубандам. намедонам чаро дӯстат медорам. ҳаёт чӣ хесарче ду ҷуфтӣ ошиқ будем, байн мода ҳеҷ кан набуд, якдигара дӯст медоштем, бе якдигар наметонистем, доим ба телефон гап мезадем якдигар қатӣ. чӣ хеле созӣ ҷон, гуфта ҳам мехе будак, байн мода ҳеҷ кан набуд, гарени сах дӯст доштум, дили ниятим пур буд ки хонас чон хостгороӣ кунам. не намеган ма ҳар бегада тай гузаштам, жидатш мекардума духтарак да мефорид чакае ки медидак мара аҳвол пурсӣ када мехади так тарафи ман намехостум ғамгин кинум, дар ҷашнош аш набинум, моча ҷона дубор хонаш чон хостгори роӣ кардум, оташ расиятак гуфтам қатиш маслиҳат кунем, чизе ки падараш бигав гапи ҳамун мекунем, бо байндаакаш норозӣ как бутам ма хулиганум, зиндагира нафаҳмида хушбахт кардан наметонам. бирафти аз назар ту дур, дигар набинам рӯй ту дур, дигар намешавем ҳарду ҳамроҳ. ҳаёт чӣ иқату нисбати ман бераҳме, касера искрина дӯст доштам ба ӯ намерасонӣ, ман чӣ гуноҳ кардам ай худо, чӣ боша хатогим ки ӯра ай ман дур карду, нахоста боша қадим ҷураи баргим ярӯз ҷои корш медроя, мега ҳани луфар чо кади мега шуд дестан ма амин хона бугу чизе буд набуд гузашта буд, мара маҷбур метану чӣ илоҷ ҳаёта мебуд ки қати ӯ якҷоя намондем да ясар боли омада ҷурам фамондак ичи ҳаётай блин нилуфарам туй дора неки шауш ман нестум, ирӯз рӯзи туи ӯ ман дасту диареб хондестам, ғами дил баровардестум то ки фаромӯшиш кунам, ай ҳаёту зиндагие ки дорам гумш кунам, неки наметонам чӣ ба охи ишқи аввал май туй муборак нилӯи ма ире бай номи силверай. охир аҷиб аст, бубин боре ҳам ёд надорам маро бо лаҳни ширин садо карда бошӣ, боре ҳам суханҳои ширинам нагуфтаӣ. набуд лаҳзае ки навозишам кардӣ, пас чаро дӯстат медорам. бирафти аз назар